Ҳамасола дар сартосари мамлакат 10 август ҳамчун рӯзи варзишгарон таҷлил карда мешавад. Бо ин мақсад дар театри мусиқии мазҳакавӣ ба номи Атто Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар бо иштироки муовини раиси вилояти Хатлон Фирӯза Шарифӣ, сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон Фирӯза Абдуллозода ва устодону варзишгарони шаҳру навоҳии вилоят чорабинии идона баргузор шуд. Сараввал ҳайати меҳмонон аз намоишгоҳи дастовардҳои варзишгарони вилоят дида намуда, ба онҳо таҳсину офарин хонданд. Дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзиши шаҳри Бохтар дар 6 моҳи 2021 албатта натиҷаҳои хуб доранд, ки зиёда аз 100 медал сазовор, 100 медал сазоворем. Дар оянда нақша дорем, ки зиёдтар кунем ва мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз ҷумҳуриявӣ, мусобиқаи байналмилалӣ равон шу кунем ва медал баргарданд. Имрӯзаҳо ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, бахши ҷавонон ва варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон албатта хеле дастгирӣ зиёд мебошад барои варзишгарон. Барои варзишгарон гуфтаниам, ки фақат меҳнати зиёд кунанд ва доимо парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд. Дастовардҳои варзишгарони вилояти Хатлон дар сатҳи байналмилалӣ дар 6 моҳаи аввали соли 2021 панҷ адад мебошад. Аз ин шумора ду медалаш медали тилло, ду медали нуқра ва як медали биринҷӣ мебошад. Қисми дигари чорабинӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. Сипас Фирӯза Шарифӣ ҳамаи варзишгарони вилоятро бо рӯзи идашон табрик гуфта, ба онҳо дар самти расидан ба комёбиҳои бештар маслиҳатҳои муфид дод. Дар чорабинии имрӯза варзишгарон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҷамъ омаданд. Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон ҷиҳати баланд бардоштани маҳорати варзишии варзишгарон низ дар оянда кӯшиш менамояд. Дар доираи чорабиниҳо, бахшида ба рӯзи варзишгарони Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳудуди вилояти Хатлон дар асоси нақшаи тасдиқнамудаи раиси вилояти Хатлон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода як қатор чорабиниҳои варзишӣ аз қабили гӯштини миллӣ, таэквондо, ВТФ, бокс, гимнастикаи бадеӣ ва дигар чорабиниҳои варзишӣ гузаронида шуд. Дар 6 моҳаи аввали соли 2021 дар ҳудуди вилояти Хатлон 64 мусобиқаи марҳилаи дуюм, яъне гузаронида шуд. Дар ин доира раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон марҳилаи дуюми чорабиниҳои ҷумҳуриявиро дар ҳудуди вилояти Хатлон доир намуда, ғолибони мусобиқаҳоро бо тӯҳфаҳои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон қадрдонӣ намуданд. Қисмати ҷамъбастаи чорабинии имрӯза бо супоридани диплому ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти масъули вилоят ҷамъбаст гардид. Бояд гуфт, ки дар ин рӯз ғолибони ду намуди варзиш, шашка ва шоҳмот, барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Хатлон муайяну бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд.